нархи патент дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия ва мо дар ин бора равшанӣ меандозем баъдан. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи боло рафтани нархи патент дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. Бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки метавонед проверка кунед ки шуморо аз Россия запрет на выезд кардагӣ ҳастанд ё ин ки не, яъне депортатсия дорен ё ин ки не, рақами WhatsApp дар рӯи экран меброяд, бинависонед, проверка мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. имрӯз Думаи давлатии Федератсияи Русия барои соли 2025 болоравии нархи патентро шарҳ дод ва гуфта мешавад ки шурӯъ карда аз 1 январи соли 2025 нархи патент дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия боло бурда мешавад. айни ҳол дар Санкт-Петербург ва шаҳри Москва аллакай нархномаи нав муқаррар шудааст. чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем, ҳама сола баъди соли нав нархи патент қариб дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия боло меравад ва имрӯз Думаи давлатии Русия ин мавзӯъро шарҳ дод ки албатта баъди соли нав дар тамоми шаҳрҳои Русия болоравии нархи патент дар назар мебошад. бародарони азиз ва гиромии қадр, тақрибан ягон 1 ҳафта пас мумкин ҳамун рӯйхате меброяд ки тамоми шаҳрҳои Русия нархномаҳои патенташ дар уҷа қайд шудагӣ ҳастай ва баъдан худо хоҳад мо видеои аловида мекунем ҳамун шаҳрҳое ки нархномаҳои патент муқаррар мешавад ҳамаша ба маълумоти шумо мерасонем. айни ҳол гуфта мешавад ки дар Санкт-Петербург ва дар шаҳри Москва нархи патент боло рафтанаш аллакай муайян шудагист ва дар иҷа як мавзӯи дигар ба миён гузошта мешавад, оиди бозпас гирифтани ана ҳамин маблағҳое ки шумо барои патент пардохт мекунед. як чизи интересния бениҳоят ки мисол дар кадом ҳолат шаҳрванди хориҷӣ метавонад ҳамин пулои патенте ки пардохт кардагист бозпас бигирад. тибқи қонун дар назар дорем. агар мо дар ин бора камтари дигар информатсия кофтукоб мекунем, тағйироту иловаҳо дар бораи патент дар соли 2025 албатта ки мешавад. баъд худо хоҳад як видеои коротка ясна мекунем ба маълумоти шумо мерасонем ки нархномаҳо чӣ хел шудагиянд ва одаме ки патент пардохт мекунад боз чӣ хел метавонад ки ҳамун пулои пардохт кардагиша бозпас бигирад. тибқи қонунгузорӣ ин чиз муқаррар шудагӣ ҳастай бародарои азиз ва мо дар ин бора равшанӣ меандозем баъдан. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен, рақамашон дар рӯи экран меброянд, ҳатман айноми ма гап занед, аз зари хонатон мегиранд, мебаранд. ҷамолиддин нависондай: салом акаи Сорбон, ман дар Федератсияи Русия дур омадам, отпечатки супоридам, гуфтанд ки ному фамилията иваз кардагӣ, номи пештарам биромад. ҳамин рост бошад? бародари азиз, мо чанд бора видео кардесем ва гуфтесем ки дар фурудгоҳҳои шаҳри Москва тафтиши иловагӣ рафтесем махсус барои нафарҳое ки ному фамилия иваз кардагиянд ва шумо дар ҳақиқатан ки ному фамилия иваз кардагӣ бошем, бале ин роста, ягон ҷои хатоӣ надорад, чунки ҳозир дополнительни проверкаҳода изи ангушт месупорем дар аэропорт, махсус ҳамин чиза проверка мекунанд ки мисол ному фамилияи шумо яке иваз кардагӣ набошад ё ному фамилияи пештараи шумо запрет надошта бошад. дар ҳамин бораҳо ҷиддӣ бошем бародаро. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум, аз шумо хоҳиш дорам, ман паспорти Русия гирифтам аз Самара, ҳозир боз безвремени регистратсия дар Москва ба загран супоридам, загранпаспорт мебарояд? мақсад дигар паспортро нагирифта бошен ва гирифтани загранпаспорти российскиро дар назар дошта бошен. бале бародари азиз, вақте ки паспорт дастрас кардагӣ бошен, ин чиза метавонем ки бигирем бародар. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман як чира пурсиданиам, ман патент месупорам 7500, баъд 1 январ меган қимат мешавад, ман чанд месупорам баъд аз соли нав? ҳамира ҷавоб медодем. шумо дар кадом шаҳр қарор дорем бародар? вақте ки мисол ҳамун рӯйхат меброяд, мо номи шаҳрҳоро пешкаши шумо мегардонем, мебинед, мефаҳмед. як нафар нависондай: салом акаи Сорбон, возвращение на родину мегирӣ, депортатсия мешавӣ ё ин ки не? бале, нафарҳое ки ин ҳуҷҷата дастрас мекунанд, автоматически запрет на выезд мешаванд. шоҳина нависондай: салом ака, созен хубен, саломатӣ ё созай, ман якта додар дорам, 20 солаи, хизмат кардагӣ нест, ба ному фамилияи очамай додарам, яъне мат одиночка. вақте ки авлава сар шава, хизматш мебаранд? отам айзани якмуш 3 бача дорад, меган ки мебаранаш хизмат. не, намебаранд.
дар ҳолате ки шумо бо ҳамроҳи модар тунед ва аз модари шумо якта писар бошад, аз тарафи модарира ба назар мегиранд ва ба хизмат даъват намешавад ва дар ҳолате ки бо тимболи мат одиночка карда гузарондагӣ ҳастед. Як нафари дигар нависондае ки аблава кайсар мешавад. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призофи баҳорӣ моҳи апрелда сар мешавад. муҳсин нависондае: салом акаи сорбон, регистратсия надорам, граница гузаштан риск намешавад. албатта риск мешавад. ба ҳамин хотир ягон таксистои қатъӣ бурем ки гарантиятон бутан гузаштанда. мисоли ҳолатҳое ҳастае ки мисол ҳамун таксистҳо аз ӯҳдаи ҳамин кор буромада метавонанд бародар. як нафари дигар нависондае: салом акаи сорбон, дар соли навӣ чанд рӯз ҷавоб медода бошанд? ҳоли чиз аниқ шидагӣ нест бародари азиз. мумкин ягон 4-5 рӯз пеш аз соли нав баъд аниқ шавад ки чанд рӯзи истироҳатӣ эълон мешавад. баҳодур ҷураев нависондае: салом акаи сорбон, ман яка писарам, не ки ҳуҷҷат надорам, ба хизмат мебаранд? Не, намебаранд. дар ҳақиқатан ки як фарзанд бошен шумо метавонед ҳуҷҷатҳои заруриро ҷамъоварӣ кунед ва ба военкомати ноҳиятон рафта пешниҳод кунед. ҳамун чизора шуморо дар қайд мегиранд ва албатта ки дигар мисол повистка ба номи шумо равон карда намешавад. тамошобинони азиз ва гиромихадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.